ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯзам дар бозори Коронем барои шумо як тройкаи новинка омадагия. Тройка нақшон 200 сомонӣ хебешкан хебиан пад наметан гарантия хати ҳозирашда 3 расвитка ҳастай размерошон ай 46 то 52 пуш метонем ки занг бзанем ай 46 то 52 размера пака ҳастай. ё хай моделошон аҷоибот каги футболка дора кастумча дора баъд бурукшкатия на марҳамат бинед ҳозирашда 3 расвитка ҳаст. айнаи жатко ҳастан бо жатко нақшон 160 сомон жаткои баҳорӣ қати бурукш дубойкан ё дубойка нақшон 160 сомон напака 3 расвиткаш ҳастай размери то 54 пуша метонем ки занг бзанен на марҳамат бинен то 54 пуш метонем ки ай 46 занг бзанен ватсап хати заказотонам кунен барвақта хайна ҷози ҷада ё ҷинсовкаи дубойкаан нархи ё 210 сомон ҷинсовка дубойка нақшон 210 сомонӣ на марҳамат як бор дига нишон медиҳем жаткора жаткои аҷоиботан фасон касе ки мехоҳа ҳамиёра барвақта просто заказ мекунад чиба ки камтаран ози фақат рӯшной меёран кам меёран ки асадка намуна ина тройко аҷоиботан барои чиёра мо сёмка кардистем ки пад наметан соҳибаш гарантия дод ки ҳам чизое ки ози шумо мегирем пад наметан 3 расвиткаш ҳастай тройко дубойка айҷа баъд киртоҳо сар мешаванд киртоҳи барашкаан ё барашкаи сангдоршам ҳастай бесангшам ҳастай як чизое ки ози шумо дидистем сангдорошанд сангдоранд баъд навъи якумшай нақшон 250 сомонанд ай 46 то 58 пуша метавонад ки занг бзанад то размери 58 доранд хайҷа имрӯз камтарак ториктар буд ҷош камтар ториктар буд ҳатто айпеш ё беҳад фасони зуранд тарафдам ҳастай бо амош бо дига хел моделошай дига моделошай на марҳамат бинед шумо фақат метавонед ки тезтар заказ кун бошед касоне ки заказ карданиянд ҳамин таи видеора бибинед таи видеода ҳамин рӯзаш ҳастай моҳаш ҳаст як сол пеш будагиёра напартоен бисёртонам хеле мекунед як сол пеш будагиёра мепартоен модело ози ҳам модел меояд як моҳ пас ола дига намеёбӣ барои ҳамн шумо коре кунед ки ина таги видеора бинед рӯзу моҳаш ҳастай намеяд то размери 58 пуша доранд то размери 58 пуша доранд нақшон 250 сомонӣ ё дарози хушрӯ аҷоибот